будани инфраструктури ба талаботи замон ҷавобгӯ ва шароити муносиб барои баргузории чорабиниҳои варзишӣ боис ба он мегардад ки кишвари мо аз чемпионатҳои сатҳи баланд мизбонӣ намояд. дар шаҳри душанбе чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон ҷараён дорад. чорабинии мазкур дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ идома дорад. дар маросими ифтитоҳи тантанавии он намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат, роҳбарияти федератсияи самбои кишвар, собиқадорон ва дӯстдорони намуди самбо ширкат доштанд. чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон ҳамасова дар кишварҳои мухталиф доир мешавад ва ин навбат кишвари мо аз ин тадбирандешии сатҳи баланд мизбонӣ намуд. масъулини соҳа мақсади чемпионатро барои рӯҳбаланд ва бо ангеза нигоҳ доштани устодони варзиши кишвар ва ба ҳам овардани дӯстони дерина унвон карданд. агар зоҳир, завқ ва иродаи мустаҳкам бошад, пас инсон ба ҳар кор қодир аст. собиқадорон бо муҳаббати беандоза нисбат ба варзиш, ба вижа намуди самбо, маҳорат ва ҳунари худро нишон дода, зуру бозуи ҳамдигарро месанҷанд. собиқадорони самбои ҷаҳон бо вуҷуди сину соли худ аз майдони диловарӣ наметарсанду барои насли ҷавон намунаи олии ибратанд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар риштаи гӯштини самбо шомили беҳтарин дастаҳои ҷаҳон аст. аллакай дар рӯзи аввали чемпионат собиқадорони ин риштаи варзиш ба гирифтани 3 медали тилло муяссар гаштанд ки инҳо Муҳаммадшариф Сулаймонов, Саламшоҳ Муҳаббатов ва Хайрулло Назриев мебошад. самбо аз варзишҳои хело маъмул дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. тарафдорони он дар кишвари мо кам нестанд ва ҳамин аст ки дар ин чемпионат наздик ба 100 нафар Тоҷикистонро муаррифӣ доранд. дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон бештар аз 500 варзишгар аз 13 кишвар ҷалб шудааст. чорабинии мазкур то 27 октябри моҳи ҷорӣ идома мекунад.